нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. бачаҳо чистонам биёй ава пеш мурғ буд ё тухм буд кукуку Сино, кума да он чистон бугу? шумо да як чистон мошин тез мера ё Toyota? Чӣ? мошин тез мера ё Toyota? Мошино хи тез мерава. Не ака Toyota тез мера мошин чия? мошин дих круна ин аби Toyota тез мера Lamborghini. Ку ягон таи дигар хай бугӯ наёфта меша. ҳами ғарибшо панкани орда мебара дар хуни занаш мега зана ҳами орда чанс мега зана я чигум о мега я хандои и зана и орда ай осмон рехта омада иса и орд барои худо Чӣ кофтаста Сино? ами гӯи чумчуқа кофтесо Чӣ кор мекунӣ гӯи чумчуқа? ами кайфи носум қапида чем нами носум табия ами гӯи чумчуқа бикашем чӣ фарқ дора ака ами ҳардуш яга чистона биёбе кампиро чанд солая бачо чистона биёбе тифа ҷӯши омаша меҷӯша чистона биёбе ин торда пеши мана дежен тия чистона биёбе ҳасан ҳусейн чанд сол кална бачаҳо чистона биёбе аэропорт мефурӯи дастумкард чия Гап гуфтиша? биё мараги Чӣ гуфт? дигар чӣ мегӣ Не негуфт а? Хахта. биём ай гуфтам биём Хаяраш соз меша Синоҷон. Ҳамдарди моро қабул кӯ бародар. И як рӯзи сахт ба сари ту омад, як мусибати калон. И ҳамаш мегзарад. ин мусибат дар сари ҳеҷ кас худо набиёяд дар сари ту омад. Хай мегзарад, хай тоқат ки мардак шавад ки чӣ кор мекунӣ? Гуфтӣ я набошад биё мара гирвая? нағз медӣ тра? ту набошад ки хонашон дарахтошон оводуди ё бо? чени ту буд? чени ма насиб буда набуд. хай дуо кӯ ки бахти сафед минасино. я дуо кӯ хале ки пеш худо дар хушта мебиёда. яку нағз медӣ я дуо кӯ гу худо бахти сафед теша. худо бахти сафед ай мана аҳвай ҳай худо бахти сафед я бачаҳо чистонам биёве рӯзи ҷумъа чандшанбея чистонам биёве дар телевизия чанд каналла Сино, скажи умные слова. Зачем умные слова? гӯшта шудӣ авқот бухӯр майли бачаҳо чистона биёд авқот бамаза ё шӯрбо чистона биёд раисаш ишкамуш калона ё пунуш
Чо, чистона биё, лифт то чандум этажа мебуроран одама.